ба хотири созгору сазовор пешвоз гирифтан аз 28-ми солгарди истиқлолияти давлатӣ сокинони шарафманди маҳаллаи Симиганҷи шаҳри Ваҳдат ба хотири ободу зебо гардонидани ин гӯшаи шаҳр даста ҷамъона камар бастанд. роҳбарияти маҳалла дар якҷоягӣ бо сокинони ҳимматбаланду ватандӯсти маҳал ҷиҳати рушду нумӯи ин гӯшаи Тоҷикистон ва ҷалби бештари сайёҳон иқдом гирифта, роҳҳои ноҳамвору таъмирталаби маҳалларо асфалтпӯш карда, корҳои созандагию бунёдкориро дар маҳаллаи Симиганҷи шаҳр вусъати тоза бахшиданд. то соли 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ният дорем ки якта варзишгоҳи замонавӣ сохта ба истифода диҳем, мактаби деҳаро аз таъмири капиталӣ барорем ва самтҳои афзалиятноки сайёҳиро дар деҳа рушд диҳем. ба гуфтаи роҳбарияти маҳалла, ҳашарҳои дастаҷамъона ва вусъат ёфтани корҳои созандагию бунёдкорӣ дар ин гӯшаи таърихию сайёҳии ҷумҳурӣ ҳанӯз оғози кор буда, дар доираи иқдомҳои ҳукумати кишвар, яъне солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, як зумра нақшаи лоиҳаҳои нав роҳандозӣ гардиданд, ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ баҳри зебою замонавӣ гардонидани роҳу коммуникатсия ва рушд додани экотуризм дар ин маҳалли кӯҳистон мусоидат менамояд.